нархи гази моеъ ва бензину солярка дар чанд рӯзи охир дар шаҳри Душанбе гарон шудааст. Кормандон ё соҳибони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ афзоиши нархро тасдиқ намуда, вале нахостанд дар ин бора ҷузъиёт диҳанд. ронандагон аз таъсири болоравии арзиши сӯзишворӣ изҳори нигаронӣ карданд. байни як ҳафта дака тай 60 дирам қиматтар шид солярка. Дигароша рости ма заправка намегам то қами солярка ки ҳастай ҳамун 60 дирам қиматтар шид. Ҳамин нарх хез дака дар баробари сӯзишвории дизелӣ муштариёни бензин ва гази моеъ низ гуфтанд, ки болоравии нархи ин ду навъи маводи сӯхтро эҳсос намуданд ва гароншавӣ ҳамчунон идома дорад. 4,5 сом буд, ина мисоли гап газ 5 сомону 30 дирам хест. Чиз 9 сомону 80 дирам буд саралкаи сӯзишворӣ. Ина ҳозир 11 ва 20 шуда. Бензин ҳам 9 сомону чанд дирам, 10 сомону чанд дирам шуда. ҳар гуна тағйирот дар нархи маводи сӯхт бахусус газу бензин ба ҷайби мардуми Тоҷикистон бетаъсир намемонад. ба зиндаги зарари калон наёфта акаҷон, барои чӣ 240 дирам 250 дирам килои пурӣ намегиранд дар ин нархҳо. кормандони баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ гуфтанд, поин ё боло рафтани нарх аз онҳо бастагӣ надорад, балки ин раванд аз бозори берунӣ вобаста аст. яке аз онҳо бе зикри номаш дар суҳбат ба радиои Озодӣ афзоиши нархи сӯзишвориро оқибати ноамниҳо дар Эрон номид. мақомоти Тоҷикистон то ҳол дар бораи паёмадҳои низои беш аз якмоҳа дар халиҷи Форс ба иқтисоди кишвар расман чизе нагуфтанд. нооромиҳо дар Эрон ва чанде аз кишварҳои дигари арабӣ, ки аз манобеи асосии содиркунандаи нафт ба ҳисоб мераванд, арзиши сӯзишвориро дар бозори ҷаҳонӣ тағйир дода, чунин вазъ ба назари иқтисоддон Ҳоҷӣ Муҳаммад Умаров ба бозори Тоҷикистон ҳам бетаъсир нахоҳад монд. бозори сӯзишвории Тоҷикистон пойбанди бозори берунӣ буда, ба иттилои расмӣ соли 2025 дар ҳаҷми 1 миллиону 212 ҳазор тонна маҳсулоти нафтӣ ба кишвар ворид карда шудааст. Тоҷикистон қариб ҳамаи сӯзишвории мавриди ниёзашро аз Русия ва Қазоқистон мехарад.